салом бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбастии барномаи иттилоотии навид аст ки мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон менамоем. дар студия бо шумо Манучер Маҳкамов ва Малоҳат Назар Шоҳзода. Салом. дар шаҳри Хоруғи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон форуми сайёҳӣ таҳти унвони Бадахшон дарвозаи тиллоии Тоҷикистон баргузор гардид. дар он роҳбарияти Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳру ноҳияҳо, инчунин намояндагони сохторҳои соҳавӣ иштирок намуданд. ҷузъиёти бештар дар гузориши Хосият Худорбекзода. Бадахшон дарвозаи тиллоии Тоҷикистон. таҳти чунин унвон форуми сайёҳӣ дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон доир гардид. Бояд гуфт ки соҳаи сайёҳӣ дар мамлакат бо назардошти рушду нумӯ ва пешрафти ватан ва инчунин имкониятҳои фаровони мавҷуда ба яке аз соҳаҳои муҳими ҷомеа табдил ёфта истодааст. Соҳаест ки Тоҷикистони азизро барои ҷаҳониён бо тамоми зебогиву тароват муаррифӣ намуда ба соҳаи воридкунандаи маблағҳои зиёд ба буҷаи давлат табдил ёфта истодааст. Соҳаи сайёҳӣ баҳри рушди саноату ҳунарҳои миллӣ, ғанигардонии бозор, иқтисодиёт, таъсиси ҷойҳои нави корӣ дар мамлакат заминагузории хубе дорад. Инчунин муаррифгари таъриху фарҳанг ва табиати рангоранги Тоҷикистон маҳсуб меёбад. дар оғози чорабинӣ намоиши дастовардҳои соҳаи сайёҳии вилоят манзур гардонида шуд. имкониятҳои маркази хизматрасонии ширкатҳои мусофиркашонӣ, гӯшаи ёрии аввалияи тиббӣ ба ҷаҳонгардон, гӯшаи кумитаи ҳолатҳои фавқуллода баҳри наҷоти кӯҳнавардон, гӯшаҳои ҳунармандону кишоварзон, таомҳои миллӣ, гӯшаи муаррифии набототу ҳайвонот, сангҳои қиматбаҳо, обҳои мусаффо ва дигар имкониятҳои вилоят пешкаш гардиданд. қисмати расмии чорабиниро муовини якуми раиси вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Сафарзода Шарифхон Нураҳмад ифтитоҳ намуда, вобаста ба имкониятҳои беназири сайёҳии вилоят суханронӣ намуда, соҳаи мазкурро муаррифкунандаи воқеии симои мамлакат арзёбӣ намуд. ҳамзамон дар чорабинӣ раиси Кумитаи сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини раиси вилояти Хатлон, директори агентии меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, директори агентии ҳифзи мероси таърихию фарҳангӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок ва баромад намуданд. дар форуми мазкур инчунин меҳмонони дигар аз шаҳри Душанбе ва вилоятҳои Хатлону Суғд иштирок доштанд. дар форуми мазкур пас аз баромадҳои асосӣ се панел сайёҳӣ ҳомили муҳими рушди минтақаҳои кишвар, ҳунарҳои мардумӣ ҳамчун омили шуғл ва арзишҳои миллӣ ва нақши ёдгориҳои таърихии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар ҷалб ва рушди сайёҳии дохилӣ дар алоҳидагӣ фаъолият доштанд. барзгарони ҷумҳурӣ бо истифода аз неъматҳои табиӣ обу замин талош доранд ки саҳмгузории худро дар таъмини амнияти озуқавории кишвар бештар кунанд. дар ин зимн қабулу татбиқи барномаҳои давлатӣ бобати таъмини ислоҳоти густурдаи соҳаи аграрӣ мусоидат карда, фаровонӣ дар бозори истеъмолӣ ба мушоҳида мерасад. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки яке аз минтақаҳои умдаи кишоварзии ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад, хоҷагидорон машғули корҳои саҳроӣ буда кӯшиш доранд то сари вақт ҳосили дар саҳро бударо ҷамъоварӣ kunand. дар вилояти Суғд ҷамъоварии ҳосили помидору бодринг аз гармхонаҳо идома дорад. ҷиҳати таъмини бозори дохили бо сабзавоти тару тоза кишоварзони бригадаи рақами 42-и ҷамъияти саҳомӣ ба номи Саидхоҷа Урунхоҷаеви ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тоили чанд рӯз аст ки ба ҷамъоварии ҳосили помидори барвақтӣ машғуланд. давоми 2 соли фаъолият дар гармхонаи мазкур 2 навъи помидори хушсифат Рунер ва Замира ки ҳосилнокиашон баланд аст парвариш карда мешавад. дар гармхонаи мазкур моҳи феврали соли ҷорӣ кӯчати помидор дар майдони 25 сотиқ шиноида шуда бо риояи талаботҳои агротехникии ҳосили дилхоҳ ба даст омад. ҳама рӯза аз гармхона 700-800 кило помидор ҷамъоварӣ гашта бозори истеъмолӣ бо ин навъи сабзавот таъмин мегардад. айни ҳол мо дар яке аз гармхонаҳои иҷоракори бригадаи номери 42 колхози ба номи Урунхоҷаев ҳузур дорем. ман ин гармхона наздик 2 сол аст ки ташкил шудааст. моҳи феврал кӯчата шинондем. то ҳозир мана наздик 8 тон барои ба бозорҳо буда супурдем. дар асоси дастури супориши президенти кишвар муҳтарам Моъмин Раҳмон чӣ хел ки дар паёмшон гуфта гузаштанд ташкил шуд. наздик 7 гектар гармхона ҳузур дорад дар колхоз. дар оянда ин хел гармхонаро бисёр ташкил мекунем барои маҳсулоти барвақтӣ зарур мебошад.
ба иттилои масъулин баҳри иҷроиши дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар самти истифодаи оқилонаи ҳар ваҷаб замин ояндаи наздик ташкили чунин гармхонаҳо дар назар аст. ба иттилои масъулини ҷамъияти саҳомӣ ба номи Саидхоҷа Ӯрунхоҷаев имсол дар майдони 296 гектар сабзавоти барвақтӣ киш шудааст ки аз он 50 гектарро помидор, 55 гектар картошка, 48 гектар сабзӣ, 120 гектар пиёз ва дигар намуд сабзавот чун карам, бодиринг, боинҷон ташкил медиҳад. майдони умумии хоҷагӣ ба номи Саидхоҷа Ӯрунхоҷаев 2692 гектар буда, аз ин нишондиҳанда 900 гектарро боғот ташкил медиҳад. имрӯз тамоми кӯшу ғайрати иҷоракорон баҳри ғунучини ҳосили пухтарасидаи бодирингу помидори гармхонаҳо ва дигар навъи сабзавоти барвақтӣ нигаронида шудааст. имрӯз дар факултати молиявию иқтисодии донишгоҳи миллии тоҷикистон бахшида ба солгарди 27-уми ваҳдати миллӣ ҳамоиши илмӣ назариявӣ баргузор шуд. дар тадбири мазкур нотиқон перомуни арзиши олӣ ва дастоварди беназир будани ваҳдату ягонагӣ барои тоҷикистонро таъкид карданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. ваҳдати миллӣ кафили рушди босуботи ҷомеа таҳти ҳамин унвон бо ташаббуси факултати молияву иқтисодии донишгоҳи миллии тоҷикистон ҳамоиш баргузор гардид. дар кори ин тадбир роҳбарияти донишгоҳи миллӣ, вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарияти вазорати фарҳанг, фраксияи кумитаи иҷроияи марказии ҳизби халқии демократии тоҷикистон ва ҳайати омӯзгорону устодони ин боргоҳ иштирок намуданд. гуфта шуд ки ҳадаф аз баргузории тадбири мазкур ки дар ҳошияи тантанаҳои ҷашнӣ ба истиқболи 27-умин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ ва сулҳи комили кишвар доир карда шуд, арзёбии дастовардҳои мамлакат дар зарфи 4 асри босуботу оромӣ дар мамлакат ва дурнамои таҳкими сулҳу амният дар тоҷикистон иборат мебошад. тазаккур дода шуд ки бо ташаббус ва ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 27 сол муқаддам 27 июни соли 1997 созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ дар тоҷикистон ба имзо расид ки кафили пойдории сулҳу ваҳдат дар тоҷикистон гардид. ваҳдат пеш аз ҳама ба инсонҳо умед мебахшад ва онҳоро ба оянда дилгар месозад ки ин заминасозӣ талоши ҳамагонӣ баҳри ободии диёр ва фардои беҳтар аст, таъкид шуд дар ҳамоиш. ба имзо расидани созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ дар тоҷикистон марҳилаи наверо дар ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ, маънавию фарҳангии мамлакат ва дар умум рушди давлатдории миллӣ оғоз бахшид. дар радифи ин нақши иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон бисёр муҳим ва тақдирсоз мебошад. имсол ки 27-умин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ ва 32-умин солгарди иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳам иттифоқ афтодааст, хеле рамзӣ ва мантиқӣ мебошад. зеро маҳз иҷлосияи мазкур як нуқтаи гардиши куллӣ дар ҳаёти сиёсии мамлакат, сароғози таърихи навини даврони истиқлол, расидан ба сулҳу субот гардид, гуфта шуд дар ҳамоиш. ба таъкиди баромадкунандагон бо муяссар гардидани сулҳу субот ва ваҳдати саросарӣ дар кишвар ки бо ҷонисорӣ ва аз худгузаштаниҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омад, барои миллати тамаддунофари тоҷик марҳилаи нави таърихӣ гардид. ин рӯйдоди муҳими таърихӣ дар саҳифаҳои рӯзгор ва хотироти халқи тоҷик бо ҳарфҳои заррин сабт гардида ҳамчун осоиштагӣ ва суботи умумӣ нақш бастааст. ин гуфтаҳо шояд барои насли имрӯз мисли афсона бошад, аммо дақиқан ин ҳақиқати зиндагист ва мебояд барои устувору пойдор нигоҳ доштани ин дастоварди муҳими таърихӣ ва ҳифзи арзишҳои он дар якҷоягӣ талош намоем, таъкид шуд дар чорабинии рӯзи ваҳдати миллӣ дар факултаи молияву иқтисодии донишгоҳи миллии тоҷикистон. дар мамлакат мавсими ҷамъоварии ғалладонагиҳо ҷараён дорад. дар ин замина аз ҷониби кормандони сараёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон чораҳои мушаххас амалӣ мегардад. имрӯз дар шаҳри Турсунзода ҷиҳати беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосили ғалладонагӣ ва эмин нигоҳ доштани майдони ғаллазор аз ҳолатҳои эҳтимолии сӯхтор ба хоҷагидорон чорабинии мақсадноки фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуд. гузориши Наврӯз Сафаров дар ин хусус. дар асоси нишондодҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати пурсамар истифода бурдани ҳар як қитъа замини корам, барзгарони шаҳри Турсунзода барои зиёд намудани истеҳсоли номгӯи маҳсулот, иҷрои дурнамо ва таъмини барномаи амнияти озуқаворӣ тадбирҳои зарурӣ андешида, то ин дам ба нишондодҳои назаррас ноил гардиданд. хоҷагидорони шаҳр дар таъмини талаботи бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти хушсифати кишоварзӣ аз ҷумла ғалагиҳо саҳми арзанда доранд.
кишоварзон бо назардошти таҷрибаи солҳои пешин дар натиҷаи оқилонаю самаранок истифода бурдани замину об ва нуриҳои минералӣ нисбат ба солҳои қаблӣ ҳосили хуб ба даст оварда бозори истеъмолиро дар самти ғалладонагӣ хусусан таъминоти гандум дар даст доранд. аз он ки ҳоло фасли гармо ҳукмфармост, дар ин замина бо мақсади пешгирӣ намудани ҳодисаҳои сӯхтор кормандони сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурияи Тоҷикистон баҳри беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосили ғалладонагӣ дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурияи Тоҷикистон дар тамоми шаҳру ноҳияҳо ситодҳои доимо амалкунанда ташкил карда, аз ҳисоби мутахассисони соҳа бо нақлиётҳои оташнишонӣ навбатдории шабонарӯзиро ҷорӣ намуданд. дар заминаи ҳамин чорабиниҳо аз ҷониби кормандони сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурияи Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода дар хоҷагиҳои деҳқонӣ, хусусан бо хоҷагидорони ҷамоати деҳоти 10-солагии истиқлолият дар деҳаи Говмеш корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуд. қобил ба зикр аст ки ҳадаф аз баргузории чунин чорабиниҳои фаҳмондадиҳӣ саривақт ва беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосили ғалладонагӣ мебошад. ёдовар бояд шуд ки дар минтақаҳои алоҳидаи мамлакат ки асосан шуғли сокинонаш деҳқонист, чунин чорабиниҳои мақсаднок идома дошта ҳадаф риоя намудани қоидаҳои бехатарии сӯхтор, беталаф ҷамъоварии ҳосил ва амсол ба инҳо мебошад. бо ташаббуси театри давлатии академияи драмавӣ ба номи Абдулқосим Лоҳутӣ ва созмони ғайритиҷоратии GEID дар шаҳри Душанбе фестивали хурди Артел Локал Базар ташкил гардид. ин чорабини тамошобоб дар маркази пойтахт барои сокинону меҳмонон фазои хуби тамошо ва истироҳату фароғатро фароҳам сохт. ҳамкоронамон мавзӯъро идома медиҳанд. намоишгоҳи тамошобоб дар як гӯшаи қалби Тоҷикистон, шаҳри Душанбеи Дилоро боиси хушҳолии сокинону меҳмонони пойтахт гардид. Фестивали хурди Артел Локал Базар бо ташаббуси театри давлатии академияи драмавӣ ба номи Абдулқосим Лоҳутӣ ва созмони ғайритиҷоратии GEID ташкил гардида, ҳунармандон ва дӯстдорони санъату ҳунарро ба ҳам овард. Ташкилкунандагон мегӯянд чорабинӣ бо мақсади фароҳам сохтани фароғату истироҳат баҳри сокинону меҳмонони пойтахт ба роҳ монда шудааст. ҳамзамон фестивал аз чанд қисмат иборат буда. Дар он рассомон ва ҳунармандони чирадаст намунаи ҳунарҳои дастии худро ки бо маҳорати баланд офарида шуданд ба намоишфурӯш гузоштанд. Мы пригласили участвовать здесь локальные бренды, так скажем, ремесленников, деятелей культуры, деятелей искусств. Мы также обеспечиваем гостей едой, напитками, музыкой. То есть такая атмосфера поддерживающая, расслабляющая, чтобы каждый мог поудобнее усесться вот на топчине, посидеть, отдохнуть, выпить холодного кофе или водички и что-то, может быть, с собой унести прекрасного, рукотворного, душевного. дар ин намоишгоҳ фазои хубу бароҳат барои меҳмонон фароҳам оварда шуда, намоишгоҳро мусиқиҳои зебои тоҷикӣ ҳамроҳӣ кард. бояд гуфт ки дар арафаи ҷашни ваҳдати миллӣ ташкил шудани ин фестивали хурд бесабаб нест. ба гуфтаи ҳунармандон, маҳз фазои ободу ороми кишвар шароит фароҳам меорад ки чунин чорабиниҳо пайваста барпо гарданд. имрӯз мо дар ин чорабинӣ бо маҳсулоти дастони ҳунармандони Бадахшон иштирок дорем. аз ҳама беҳтарин маҳсулоте ки дар ин ҷо дорем ин сурмаҳои бадахшонӣ ҳастанд. технологияе ки мо дорем дар ҷаҳон ягон ҷо вуҷуд надорад. ин ҳам як чорабинест ки мо ҳунармандон метавонем сатҳи зиндагии худамонро ба воситаи ҳамин савдо баланд бардорем. ташаккур ба президенти кишварамон ки барои мо ҳамин фазои оромро муҳайё сохтааст ки мо маҳсулоти дастони худро на танҳо барои ҳамватанон балки барои тамоми сайёҳони дунё пешкаш менамоем. фестивали хурди Артел Локал Базар маротибаи аввал аст ки дар пойтахти Тоҷикистон ташкил карда мешавад. масъулин тавонистанд ҳунармандони касбу кори гуногунро ба ҳам биёранд. дастандакорон нақша доранд ки дар оянда ин фестивали хурдро боз ҳам шаҳомат бубахшанд ва доираи иштирокчиёни онро аз тамоми минтақаҳои Тоҷикистон таъмин кунанд. дар маркази рушди малакаҳои ноҳияи Данғара дар баробари омӯзиши 5 намуди касб аз ҷумла мутахассиси коркарди меваю сабзавот, таъмиргари техникаи кишоварзӣ, роҳбари хоҷагии деҳқонӣ, таъмиргари асбоби рӯзгор, ҳамчунин аз худ кардани забонҳои хориҷӣ аз қабили англисӣ, русӣ ва кореягӣ ба роҳ монда шудааст. ҷалби занон ба омӯзиши касб таҳти ҳамин унвон дар ин марказ бо иштироки зиёда аз 50 нафар занони фаъол аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ва вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон семинари омӯзишӣ баргузор гардид. гузориши ҳамкорамон Саловиддин Неъматов дар ин хусус. дар маркази рушди малакаҳои ноҳияи Данғара семинари омӯзишӣ дар мавзӯи ҷалби занон ба омӯзиши касб баргузор гардид.
семинари мазкур дар доираи татбиқи лоиҳаи беҳтарсозии малакаҳои касбӣ ва имкониятҳои ба кортаъминшавии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардид ки дар он зиёда аз 50 нафар занони фаъол аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ва вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ширкат намуданд. дар ҳамоиш ҳадафи лоиҳа ва самтҳои асосии фаъолияти маркази рушди малакаҳо ки барои бо шуғли доимӣ фаро гирифтани аҳолӣ ва омода намудани мутахассисони ҷавобгӯ ба талаботи бозори меҳнат дар дохил ва хориҷи кишвар пешбинӣ шудааст ба иштирокчиён муаррифӣ гардид. баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа ва дар ҳамаи самтҳои иқтисодию иҷтимоии кишвар ҷалб намудани занон ва ба онҳо донишу малака ва ҳунар омӯзондан албатта ки ин сиёсати пешгирифтаи давлату ҳукумат мебошад. бинобар ин мо низ тасмим гирифтем ки тамоми заноне ки дар маркази мазкур соҳибкасб мешаванд, дониш меомӯзанд, сатҳи донишу малакаи онҳо ва талаботҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ бошад. мо бисёр аз он ифтихор дорем ки чунин марказ сохта ба истифода дода шуд ва он нафарон ва он модароне ки асосан бешуғл ҳастанд ва касбу кори доимӣ надоранд метавонанд дар ин марказ омада соҳиби касбо шаванд ва ин таҷрибаи онҳо метавонад барои дигарон низ самара бахшад. мавриди зикр аст ки маркази рушди малакаҳои ноҳияи Данғара 24 майи соли ҷорӣ аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда, ҳадаф таъмин ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ, беҳтарсозии малакаҳои касбӣ ва бо шуғли доимӣ фаро гирифтани аҳолӣ мебошад. дар марказ дар баробари омӯзиши 5 намуди касб аз ҷумла мутахассиси коркарди меваю сабзавот, таъмиргари техникаи кишоварзӣ, роҳбари хоҷагии деҳқонӣ, таъмиргари асбобҳои рӯзгор, ҳамчунин аз худ кардани забонҳои хориҷӣ аз қабили англисӣ, русӣ ва кореягӣ ба роҳ монда шудааст ки ҳар як хонанда баъди хатм соҳиби сертификати байналмилалӣ мегардад. Мы очень надеемся, что благодаря этому центру, где представлены 5 очень нужных и важных профессий, мы сможем обучить женщинам их осваивать и улучшить их персонально-экономическое состояние. Благодаря нашему президенту, лидеру нашей нации, уважаемому Али Рахмону, у нас есть такая возможность открывать такие центры, привлекать женщин из разных районов. Сегодня здесь женщины из Хатлонского региона и из Горно-Бадахшанской автономной области, женщины, которые работают с детьми и с матерями-одиночками, женщины, которые хотят улучшить свое персонально-экономическое состояние. Мы очень надеемся, что подобные центры помогут им в будущем улучшить и качественно продвинуть жизнь своих детей и свою собственную. шароити муҳайё гардида дар ин марказ имкон медиҳад ки таълим дар як баст барои то 150 нафар ба роҳ монда шавад ва ҳамин тариқ дар як сол беш аз 1800 нафар ба омӯзиш фаро гирифта шаванд. дар маркази рушди малакаҳои касбӣ дарсҳои назариявӣ ва амалӣ ба роҳ монда шудааст. новобаста ба сину сол нафароне ки хоҳишу завқи соҳибкасб шудан доранд метавонанд дар ин ҷо ба омӯзиш фаро гирифта шаванд. дар марказҳои мазкур раванди таълим дигар буда аз анъанавӣ фарқ мекунад, чунки 25% дарсҳо назариявӣ буда 75% онҳо амалӣ мебошанд. барои ҳамин бисёртар мо дар ин курсҳои кӯтоҳмуддате ки аз 2 ҳафта, 1 моҳ, 2 моҳ иборат мебошанд, мо баҳрагирандагони худро асосан ба корҳои амалӣ фаро мегирем. барои касбомӯзӣ дар марказ тамоми шароит муҳайё мебошад, аз ҷумла хобгоҳи замонавӣ барои мардону занон бо 130 ҷойи хоб, маркази нигоҳубини кӯдак, сехҳои истеҳсолӣ, устохона ва дигар озмоишгоҳҳо. семинари омӯзишӣ ҷалби занон ба омӯзиши касб ки тӯли 2 рӯз идома ёфт, иштирокчиён дар баробари машғулиятҳои назариявӣ дар сехҳои истеҳсолии маркази рушди малакаҳо таҷриба бардоштанд. роҳандозии ин машғулияти гурӯҳии дурӯза бо иштироки занони фаъол аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ва вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ки бори нахуст баргузор карда шуд, баҳри ҷалби ҳарчи бештари занону бонувони бешуғл ба касбомӯзӣ мусоидат хоҳад намуд. Салоиддин Неъматов, Маҳмудҷони Зиёвиддин барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Данғара.
در کاخ فرهنگ شهر حصار دوره منطقوی آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من که مسئله تحت سرپرستی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در کشور برگزار می‌گردد دایر شد. از رفت این چاره‌بینی همکارانمان بختیار قادرزاده و محمد علی حفیظов از شهر حصار گزارش می‌دهند. давоми 4 рӯз дар шаҳри ҳисор даври минтақавии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман гузаронида шуд. иштирокчиёни озмун аз шаҳру ноҳияҳои ҳисор, турсунзода, ваҳдат, роғун, шаҳри нав, рудакӣ, файзобод ва варзоб аз рӯи 5 номинатсия оҳангсозӣ, бастакорӣ, сарояндагӣ, навозандагӣ дар жанрҳои эстрадӣ, анъанавӣ ва академӣ, инчунин номинатсияҳои санъати тасвирӣ ва дизайн ҳунарҳои худро пешкаши ҳакамон намуданд. аъзои ҳакамон ки ба он намояндагони фарҳанг ва санъаткорони касбӣ шомил буданд аз рӯи талаботи озмун ба ҳунарнамоии иштирокчиён баҳогузорӣ карда барои омода гардидани онҳо ба давраҳои навбатии озмун маслиҳатҳои муфид доданд. ба озмун қабл аз ҳама асарҳои тозаиҷоди оҳангсозон, бастакорон ва рассомони ватанӣ, инчунин асарҳо аз осори беҳтарини мусиқии классикӣ, беҳтарин мусаввараҳои классикии навъҳои санъати тасвирӣ ва ҳунарҳои мардумии ватаниву ҷаҳонӣ дар жанрҳои мусиқии анъанавӣ, академӣ ва эстрадӣ пешниҳод гардиданд. иштироки бештар аз 305 нафар аз шаҳру ноҳияҳои минтақа далели сол аз сол ва се миқёстар баргузор шудани озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман мебошад. با پیشنهاد حکومت جمهوری تاجیکستان و دستگیری شریکان رشد طبق لایحه انکشاف بروقتی کودکان برای گسترش سرمایه انسانی در تاجیکستان در ناحیه واسع ساختمان 17 مؤسسه تحصیلاتی تا مکتبی به راه مانده شده 24 صنفخانه تحصیلاتی تا مکتبی تعمیر و نوسازی و با اشیاء و لوازمات تعلیمی تامین کرده خواهد شد. در دایره لایحه با مساعدت وزارت معارف و علم ضمن همایش آموزشی مؤسسه های تحصیلاتی تا مکتبی به برنامه تعلیمی صحوی تامین کرده شدند. شرح همکاران ما در همین باره آماده شده است. در ناحیه واسع با اشتراک مدیران و مربی‌های مؤسسه‌های تحصیلاتی تا مکتبی در سمت برنامه تعلیمی مؤسسه‌های تحصیلاتی تا مکتبی با جلب متخصصان ورزیده این ساحه همایش آموزشی دایر گردید. تدبیر مذکور با پیشنهاد حکومت جمهوری تاجیکستان و دستگیری شریکان رشد در دایره لایحه انکشاف بروقتی کودکان برای گسترش سرمایه انسانی در تاجیکستان راه اندازی گردیده است. در استراتژی دولتی که قبول شده استراتژی رشد معارف در جمهوری تاجیکستان از سال 2030 قرار گرفته است. حالا در عین زمان کودکان سن تا مکتبی همگی 17% است و اون در استراتژی اومده است که تا سال 2030 ما اقلا اون رو به درجه تا 50% باید رسونیم. مرکزهای رشد کودک این یک شکل تحصیلاتی تا مکتبی هست و اون منطقه هایی که کودکستان ندارن امکاناتی اگر باشدم امکاناتی در کودکستان ها فرا گرفتن همه کودکان رو ندارن مرکزهای انکشاف کودک تشکیل کردن خیلی خوب است. یعنی که کودکان رو در اونی که 3 ساعتی که فرا میگیرن برنامه تحصیلاتی تا مکتبی وارد کرده می شود و اون برنامه اون اساسی تحصیلاتی رو که برای وارد شدن به مکتب امکانیت میدهد آموخته می شود. در این همایش عاید محیط مساعد، سیاست و چهارچوبه دستگیری تطبیق برنامه رشد بروقتی کودک در تاجیکستان طبق قانون جمهوری تاجیکستان درباره معارف، قانون جمهوری تاجیکستان درباره تعلیم و تربیت تا مکتبی، استاندارد دولتی تحصیلات تا مکتبی در جمهوری تاجیکستان، نظامنامه نمونوی مؤسسه‌های تحصیلات تا مکتبی در جمهوری تاجیکستان و دیگر موضوعها عاید پهلوهای گوناگون وابسته به برنامه تعلیمی مؤسسه‌های تحصیلات تا مکتبی مورد آموزش قرار داد.
дода шуданд. самти лоиҳа мақсади асосии лоиҳа беҳтар кардани шароити зисту зиндагонӣ ва таҳсили кӯдакон дар маҳалҳо мебошад. дар ноҳияи восеъ ҳамагӣ 1.7% кӯдакон ба машғулиятҳо фаро гирифта шудаасту халос. аз ин лиҳоз ҳамин мақсади лоиҳа ҳам ҳамин таъмир кардани боғчаҳои кӯдакон ва марказҳои инкишофи кӯдак дар ноҳия мебошад. аз он ҷумла мо дар ҳамин ноҳияи восеъ зиёда аз 5 боғчаи кӯдаконро таъмир карда бо таҷҳизот пурра таъмин кардем. ҳозир дар айни ҳол фаъолият карда истодем. дар айни ҳол мо курси омӯзишӣ гузаронида истодаем даври панҷумаш ки зиёда аз 100 нафар мураббиён ва мураббии омӯзгороне ки дар марказҳои инкишофи кӯдак ва боғчаҳои кӯдакона кор мекунанд бо ҳамин аз тарафи тренерони варзидаи ҷумҳуриро даъват кардем ки ҳамин мураббиёро дар ҳамин барномаи омӯзишии маркази инкишофи кӯдакро ба онҳо омӯзонанд. طبق таҳлилҳои мутахассисон кӯдаконе ки дар муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ фаро гирифта шуданд сатҳи ҷаҳонбинии таълиму тарбияшон дар сатҳи баланд ҳастанд. мақсади лоиҳа ба вуҷуд овардани шароити мусоид барои фарогирии кӯдакони ҳамаи синни томактабӣ мебошад. тибқи лоиҳа дар якҷоягӣ бо вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон барномаи ягонаи таълимии муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ тартиб дода шуда дар ин муҳит ба мудирони муассисаҳои томактабӣ супорида шуданд. лоиҳаи инкишофи барвақтии кӯдакон барои густариши сармояи инсонӣ дар тоҷикистон назди вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон ва дастгирии бонки ҷаҳонӣ дар ноҳияҳои восеъ ва ноҳияи Мир Саиди Алӣ Ҳамадонӣ амалӣ мегарданд. гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоотии Навид. кишварҳои минтақаи Балканро дамои ҳаво фаро гирифт. Баланд шудани ҳарорати ҳаво дар ин минтақа боиси қатъи нерӯи барқ гардида, сокинону сайёҳони чанд давлат аз ҷумла Хорватия ва Албанияро ба мушкилӣ рӯбарӯ сохт. Тӯлонитарин рӯзи сол ва оғози тобистони астрономикӣ мувофиқи ҳисобҳои илмии рӯзи 21 июн ба вуқӯъ мепайвандад, дар мавзеи тарихии Стоунхенҷи Англия ҳазорҳо нафарро ба ҳам овард. Таваҷҷӯҳ кунед ба шарҳи чанд хабар аз хориҷи мамлакат. дар кишварҳои Балкан дар шароити гармои 40 дараҷаи қатъи шадиди нерӯи барқ рух дод. мушкилот аввал ба Черногория, баъдан ба Албания, Босна ва Герсеговина ва як қисми соҳили Адриатикаи Хорватия дахл кардааст. то шоми ҷумъа вазъи таъмини нерӯи барқ тақрибан ба ҳолати муқаррарӣ баргашт. сабаби садама мавриди таҳқиқ қарор дорад. аммо мутахассисон гуфтанд ки шабакаи